ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали савдотиҷӣ. дар навори имрӯзаи мо мошинҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз шаҳри ваҳдат бари шумо пешкаш мекунем. касе дар канал мо меҳмона обуна шавед, видеоро то охира тамошо кунед, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. лайка биҷиқе мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. дар навори имрӯзаи мо ин мошина якум мошини фурӯшӣ газ 69, мотор 2410, объем мотор 2.2, бародарон, сӯзиш бензин, соли барориш 1961, нарша 60000 гуфтеса бо савдо мешавад. номеро барои занг задан 909 20 21 21. номеро барои зангзанӣ 909 20 21 21. бародарон дар ҳамин номерои рӯи экран будавӣ занг бизанед. ҳамин бародармон мошинои советский ҳар намуда дорад, метавонед пеш рафта бинед. ина бародарон 4 баллони нав дорад. мошин состояниш соза. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. занг бизанед, қати соҳибаш гап занед, бо ягон чи арзон мешавад иншоалло. дуюм мошини фурӯшӣ Daewoo Magnus. мотор объем 1.8, сӯзишвории газа, заводскои газа, коробка передачи автомат. нарша 23000 гуфтасааст, бо савдо меша бародарон. номерои телефон 937 26 11 11. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. объем мотор 1.8 бародарон. коробкаш автомата, ваиш кор мекунад, кондиционериш кор мекунад. марҳамат бубинед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107. мотор 1.6, сӯзишвории бензин газ, коробка передачи механика. нарша 14000 гуфтеса бо савдо мешавад. номерои телефон барои занг задан 904 01 09 96. номеро дар рӯи экрани шумо аста. бародарон занг бизанед, қати соҳибаш гап занед. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳозир дронша сёмка мекунем. марҳамат, дронша бубинед бародарон. коробкаш механика, салони дронашро бубинед. мошин дар ҳолати беҳтарин аст. бубинед бародарон, калонкаош соза мехонанд. 4 баллони яхела доранд.
ماشین در وحدت گشتی سه ماشین. همه طرف ببینید برادران، ویدیوش ببینید. ماشین краскаш тоза задагӣ надорад, пусидагӣ надорад бародарон. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Caravan соли барориш 1998, объем мотор 1.4, сӯзишворӣ газ бензин, коробка передачи механика, нарша 22000 гуфтеса бародарон, бо савдо мешавад. коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. номеро барои занг задан 905 44 46 32 номеро дар рӯи экран аст. бародарон занг бизанед, бо савдо мешавад. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra 8 соли барориш 2006, объем мотор 1.8, сӯзишворӣ газ бензин. бародарон, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка передачи механика, нарша 57000 гуфтеса. бо мега алишӣ мешавад. ягон мошини арзон қити алишӣ мешавад. ягон сумболои сум дар кора, сумшам бутияб. мошин беҳтарин аст, тоза аст. телефон барои занг 3 903 38 702. телефон барои зангзанӣ 903 38 702. занг занед. коробка передачи механик, берунша бинед. мошин тоза аст. бародарон занг бизанед, қити соҳибаш гап занед. объем мотор 1.8, мошин тоза метавад. хитон бубинед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Toyota Corolla Verso мотор объёми 1.8, сӯзишворӣ бензин, коробка передачи механика, нархш 70000 бо савдо мешавад. занг бизанед. номеро барои зангзанӣ 904 62 91 13. коробка передачи механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионерш кор мекунад. занг бизанед, қити соҳиби мошин гап занед. бародарон, чӣ хеле ки дидесен, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. объёми мотор 1.8. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ бародарон Мусой 1 соли барориш 1996,
объем мотор 5 турбогада, сузишвори дизелай, коробка передачи механикай, наша 34000 гуфтаса бо савдо мешавад. номеро 931 003708 занг бизанед, қати соҳиби мошин гап занед. ҳозир даронша сиёмка мекунем. инам коробка передачи механика, мошин хуб аст. ина бародаро, каседа ки мусо дар кора, марҳамат занг бизанед, савдо кунед. та комментария нависта будем ки ягон мусо монд. ина монду макаҳо. раҳмат барои дастгиритон. ина моторша мебинем, мотор 5 тага турбовай. бародарон бибинем, мотор коркуниш соз аста. мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Opel Zafira, соли барориш 2001, мотор объёми 1.8, коробка передачи механика, наша 45000 гуфтеса бо савдо мешавад. яксола ҳуҷҷатош ҳаста. бародарон, сӯзишвори газ бензина. номеро барои зангзанӣ 907 55 74 49. занг бизанед. тонировкаш 2 моҳи дига монда. бародарон, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. занг занед. ҳозир дарин мошина сиёмка мекунем. бародарон бубинед, коробка передачи механика, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. бародарон, мошина бинед, мошин дар ҳолати беҳтарина. ҳозир қафои мошина сиёмка кунем. ина запаскаш заводискои хитиш буда мегӯяд. хайр, мошин тоза. занг бизанед, қати соҳиби мошин гап занед. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra, соли барориш 1993, мотор объём 1.6, сӯзишвори бензина, тоқа бензин, коробка передачи механика, нарша 24000 гуфтеса бо савдо мешавад. конкретна харидор бошад. занг бизанед. номеро барои зангзанӣ 93 94 95 766. занг бизанед. мошин чашкиҳои қафош новай, задагӣ надорад, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад.